малика саидова ҳунарманди маъруфи тоҷик чанд рӯз пеш аз зиёрати хонаи худо маккаи мукаррама баргаштааст ва дар маросиму маъракаҳои таҷлили соли нави масеҳӣ ширкат нахоҳад кард. малика ба унвони ҳоҷихонум мушарраф шудааст ва дар манзилаш низ бо таъсиси маъракаи хосе аз соли нави масеҳӣ истиқбол нахоҳад гирифт. дар ин рӯзҳо саргарми истиқболи меҳмононе ҳаст ки ба зиёрати ӯ меоянд. баъдан то 40 рӯз бояд ҳамин маросим иҷро кунӣ. мувофиқи ҳамон рафтану омаданӣ ки мисол аз он тараф омадӣ ва ҳама метавонанд ки ба ҳамон хотир зиёрат кунанд. мо инро ба ҷо овардастем хотире ки модару падари ман ҳамин сол ҳаҷи акбарӣ рафта буданд. ҳамин муддати 4-5 сол гузашт ва ман тавонистам бо дар ҳамин сол муяссар ба ман гашт. пас аз анҷоми ҳаҷи акбар ва зиёрати муқаддасоти ислом нақшаҳои баъдии хонум малика дар бахши ҳунармандӣ ҳанӯз мушаххас нест. вале дар 2 моҳи қабл аз зиёрати хонаи худо дар барномаҳои сарояндагии ӯ суруде бо мазмуни мазҳабӣ рӯи кор омада буд. бо вақти ниҳози омода истам ва фикр карда истодам то як муддати муайян то ба худ омадан ва фикр мекунам ки баъдан бо устодон бо як маслиҳат кардан ва баъдан сари як мақсад меоем. фикр мекунам ки муддати ман ҳозир дар фикри хаёлам ки бо чӣ дастовазе ки тавонам бо мухлисон рӯбарӯ шавам ё ки метавонам ё не, ин ҳамаш бо розигии худованд аст. пас аз суҳбат бо малика саидова маҷалаи як рӯз бо шумо тасмим гирифт меҳмони ҳунарманди дигари шинохтаи тоҷик ҳаҷвнигор бахтиёр раҳимов маъруф бо исми ғарибшо шавад. салом алейкум. салом алейкум. солонатон муборак шавад. саломат шумо да муборак шавад. дароз шумо ва файз барака хона шумо. ташаккур. атай бахтиёр мо хеле интизор кардем ва фикр ки ҳар чизе ки мо зиёд мехоҳем хонатон даъват накардем. не ман ин барнома шумо огоҳӣ надоштам. ман дар хидмати мардум будам. шумо чӣ хизмат кунам ман бояд? мо мехостем як хонатон равем суҳбат кунем. хонаи ман? бале. марҳамат нури да тоҷи сар барои ман марҳамат метунед? ҳамин мехонатон. хонаи ман ҳамин. барои чӣ хонаи шумо? бародари азиз мебахшед накун ман як чӣ гап мезанам ҳар кас ба нагӯяд майлаш меед. ман иҷоранишинам. хоб ҳоле барои мо хона сохта истонам ҳеҷ не кавай буд шавад ҳамон бино. аз ҳамин хотир хонаи ман ҳамин ман шабу рӯз дар ҳамин мошин хоб мекунам дар ҳамин мехезам боз дар ҳамин ҷа мерам либосамо иваз мекунам боз дар хидмати мардум. хонаи ман ҳамин ҷа марҳамат агар дилатон кашад хурдакак бошад лекин дарунаш монанд дили ман васеъ тамоми шодиву хурсандӣ ғаму ғурбат қабул мекунад. ҳарчанд ин як ҳазл буд аммо то ҳадди воқеият низ дошт зеро воқеан бахтиёр манзили хусусии худро дар душанбе надорад. тамоми сафарҳои ҳунарию аз тариқи ҳамин мошин сурат гирифта ки баъзан то 2 моҳ дар манотиқи тоҷикистон идома доштааст. акнун сола хубӣ нохубиша аз ҳамин аллака шароити ман фаҳмидан мумкинам. шояд барои баъзе нафаро барои баъзе шахсҳо воқеан ҳам соли хуб бошад соли нек бошад. лекин барои ман ягон дигаргуна ягон тағйирот дар ин соли гузашта соли гов ман ягон чиз ҳис накардам. лекин аз як чиз шукрона мекунам аз даргоҳи худованд ки тану ҷонам сиҳат аст хонадонам тинҷӣ амонӣ азоб намекашем гурусна нестем сарпаноҳ ҳам дорем. дар 8 моҳи ахири соли 2009 гурӯҳи ғарибшо тақрибан сабти телевизионӣ надоштааст ҳарчанд сафарҳои ҳунариаш дар манотиқи кишвар хеле зиёд буданд. дар соли 2009 сафари ҳунарӣ доштам ба вилояти Суғд ки дар муддати 2 моҳ 233 вохӯрӣ доштам. бахтиёр ва ё ғарибшо ва аъзои дигари гурӯҳаш ба хотири ҷуброн тасмим гирифтанд дар маросимҳои зиёди таҷлили соли нави масеҳӣ ширкат кунанд ва наворҳои тозаи телевизиониро сабт кунанд. аз ин рӯ фурсати зиёди пазироии маҷалаи як рӯз бо шумо дар манзили ба истилоҳ равонашонро надоштанд. хушомадтон тесен фуроятон мера суҳбат кардам мешин фуроятон тесен майлаш вақт надорам ман мирам шафёр ана бо шафёра ковакнум вой дод ҳай панотон бахто солатон борак шавад. ман иҷоранишинам. хоб ҳоле барои мо хона сохта истонам ҳеҷ не кавай буд шавад ҳамон бино. аз ҳамин хотир хонаи ман ҳамин ман шабу рӯз дар ҳамин мошин хоб мекунам дар ҳамин мехезам боз дар ҳамин ҷа мерам либосамо иваз мекунам боз дар хидмати мардум. хонаи ман ҳамин ҷа марҳамат агар дилатон кашад хурдакак бошад лекин дарунаш монанд дили ман васеъ тамоми шодиву хурсандӣ ғаму ғурбат қабул мекунад. ҳарчанд ин як ҳазл буд аммо то ҳадди воқеият низ дошт зеро воқеан бахтиёр манзили хусусии худро дар душанбе надорад.
тамоми сафарҳои ҳунариу аз тариқи ҳамин мошин сурат гирифта ки баъзан то 2 моҳ дар манотиқи тоҷикистон идома доштааст. акнун сола хубӣ нохубиша аз ҳамин аллакай шароити ман фаҳмидан мумкин аст. шояд барои баъзе нафаро барои баъзе падари ман ҳамин сол ҳаҷи акбарӣ рафта буданд. ҳамин муддати 4-5 сол гузашт ва ман тавонистам бо дар ҳамин сол муяссар ба ман гашт. пас аз анҷоми ҳаҷи акбар ва зиёрати муқаддасоти ислом, нақшаҳои баъдии хонум Малика дар бахши ҳунармандӣ ҳанӯз мушаххас нест. вале дар 2 моҳи қабл аз зиёрати хонаи худо дар барномаҳои сарояндагии ӯ суруде бо мазмуни мазҳабӣ рӯи кор омада буд. бо вақти ниҳози омоданистам ва фикр карда истодам то як муддати муайян то ба худ омадан ва фикр мекунам ки баъдан бо устодон бо як маслиҳат кардан ва баъдан сари як мақсад меоем. фикр мекунам ки муддати ман ҳозир дар фикри хаёлам ки бо чӣ дастовазе ки тавонам бо мухлисон рӯбарӯ шавам ё ки метавонам ё не ин шахсо воқеан соли хуб боша, соли нек боша. лекин барои ман ягон дигаргуна ягон тағйирот дар ин соли гузашта, соли гов ман ягон чиз ҳис накардам. лекин аз як чиз шукрона мекунам аз даргоҳи худованд ки тану ҷонам сиҳат аст, хонадонам тинҷӣ амонӣ, азоб намекашем, гурусна нестем, сарпаноҳ ҳам дорем. дар 8 моҳи ахири соли 2009 гурӯҳи ғарибшо тақрибан сабти телевизионӣ надоштааст, ҳарчанд сафарҳои ҳунариаш дар манотиқи кишвар хеле зиёд буданд. дар соли 2009 сафари ҳунарӣ доштам ба вилояти Суғд ки дар муддати 2 моҳ 233 вохӯрӣ доштам. бахтиёр ва ё ғарибшо ва аъзои дигари гурӯҳ Малика Саидова, ҳунарманди маъруфи тоҷик, чанд рӯз пеш аз зиёрати хонаи худо Маккаи Мукаррама баргаштааст ва дар маросиму маъракаҳои таҷлили соли нави масеҳӣ ширкат нахоҳад кард. Малика ба унвони ҳоҷихонум мушарраф шудааст ва дар манзилаш низ бо таъсиси маъракаи хосе аз соли нави масеҳӣ истиқбол нахоҳад гирифт. дар ин рӯзҳо саргарми истиқболи меҳмононе ҳаст ки ба зиёрати ӯ меоянд. баъдан то 40 рӯз бояд ҳамин маросим иҷро кунӣ. мувофиқи ҳамон рафтану омадане ки мисол аз он тараф омадӣ ва ҳама метавонанд ки ба ҳамон хотир зиёрат кунанд. ама мо инро ба ҷо овардастем хотире ки мо ҳамаш бо розигии худованд аст. пас аз суҳбат бо Малика Саидова, маҷалаи як рӯз бо шумо тасмим гирифт меҳмони ҳунарманди дигари шинохтаи тоҷик ҳаҷмнигор Бахтиёр Раҳимов маъруф бо исми Ғарибшо шавад. салом алейкум. салом алейкум. соли навтон муборак шавад. саломат шумо да муборак шавад. дароз шумо ва файз барака хона шумо. ташаккур. акай Бахтиёр мо хеле интизор кардем ва фикрам ки ҳар чизе ки мо зиёд мехоҳем хонатон даъват накардем. не ман ин барномаи шумо огоҳӣ надоштам. ман дар хидмати мардум будам. шумо чӣ хизмат кунам ман бояд? мо мехостем як хонатон равем суҳбат кунем. хонаи ман? бале. марҳамат нури ида тоҷи сар барои ман марҳамат метунед? ҳамин мехонатон. хонаи ман ҳамин аст. барои чӣ хона шумо? бародари азиз мебахшед акун ман як чӣ гап мезанам ҳар кас ба нагӯяд.